дуруд дӯстони азиз, имрӯз дар нишасти матбуотии рӯзноманигорон аз раис шаҳри Кӯлоб пурсиданд, ки он 10,000 сомонӣ мукофотпулие, ки барои шаҳри Кӯлоб дар озмуни беҳтарин шаҳр ғолиб гардид, онро шумо ба кадом корҳо истифода бурдед ё ки сарф кардед. раис шаҳри Кӯлоб дар ҷавоб гуфт, ки мо ин маблағро дар як ҷаласае пешбинӣ намудем, маслиҳат кардем, ки ин маблағро маводи хӯрокворӣ харидорӣ намуда ба мактаби интернати ёрирасони рақами 1 шаҳри Кӯлоб бурда бо ҳамроҳи рӯзноманигорон расонем ва мо ҳоло ба мактаб интернат меравем ва аз ҳолу аҳволи ин кӯдакон ба шумо ҳатман хабар медиҳем. дастуру споришои пешвои муаззами миллат ина дар ёдҷоягӣ бо тамоми кормандони мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб, ташкилоти муассисаҳои марбута, аз он ҷумла мақомотҳои садлатӣ, мана прокуратураи шаҳр, дигар мақомотҳо мана васоити умури умма ҳама маслиҳат кардем, ки имрӯз шуморо айёдат биёрем ва ба шумо ман як мавъудои ғизоӣ овардем барое ки шаҳри Кӯлоб дар номинатсияи беҳтарин шаҳри Кӯлоб ин ҳамиҷа саҳми шумо омад. саҳми шумо дар чиаст? Дар хондани хубу аъло, гирифтани баҳои аъло. ҳамаи ҳамира дар назар мегиранд, баъд ин ё он шаҳрра натиҷагирӣ мекунанд, ҷо якум метаванд. ина қисми андоз, сохтмон, саноат ҳама агар иҷро бошанд, ки бои шумо 2-3 бошад, шаҳри беҳтарин наметавад Кӯлоб аст. ягон комиссия бекана бои шумо бештар бои хубу аъло буд, шаҳри Кӯлоб ҷои якум додан. ин ҳамон маслиҳат ки ҳама каса аз як гиребон сар баровардау ба мақсади умед, ки ҳамон маблағи 10,000 суме, ки аз тарафи мақомоти болоӣ, аз тарафи ҷаноби олӣ, аз тарафи раиси вилоят идор шуд, ҳама амра мо барои шумо маводи ғизоӣ овардем, ки дар фасли зимистон истеъмоли ғизо бештар лозим меояд ва шумо гӯшна намонед. шумо мисол ҳамон чизе ки мехостагӣ шумо аз тарафи мана мактаби интернат сари вақт таъмин кунад, маводи ғизоӣ овардем. саломат бошед, саломат бошед. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон ҳамеша дар пешрафти Тоҷикистон соҳиб истиқлол самгузор бошед. ятимонро парасторӣ бикун дӯст, сақою хайру эҳсонӣ бикун дӯст. сари ҷаннат бар рӯят воҳ бигардад, ба муҳтоҷон мададгорӣ бикун дӯст. раҳмат وطن رو آباد کرد این پیشوای ملت که یتیم شد کرد این پیشوای ملت او کرد جانفدایی عمر برای ملت بعد در دوشبست هم در صفای ملت. آفرین. چی نام داری؟ سمیالا. چنده؟ 3. کشوری با همه جا گنجی فراوان دارد، کو دشت و دمن و باغ و گلستان دارد. پای آبادی سرسبزی فردای وطن، سرور پاک دل امامعلی رحمان نام دارد. این
مرد خیرت بزرگی بینشیر بر ما، از بخ بکن ریشه روزی سیاه. از فضل خداوندی و این مردی بزرگ در خانه تاجیکان باشد نوری خدا. آسایش مردم جهان میخواهم، آرامی خلق جاویدان میخواهم. کسی جایت نگیرد مادری جان، من میمیرم برایت مادری جان. برای من عزیز و مهربانی، شبم من خاکی پایت مادری جان، شبم من خاکی پایت مادری جان. همین اگر شاید یک تای در خودتان بگیرین ساری وقت بگیره والیبال